Который час? Который час? Соат чанд шуд? Ё метавонем «Сколько времени?» гуфта низ пурсем. 12 часов. 12 часов. Соат 12 шуд. Ё ки 9 часов, 8 часов. Соат 9 шуд, соат 8 шуд. 12:30. 12:30. Соат аз дувоздаҳ си дақиқа гузашт. Ё ин ки пол первого мегӯем. Пол первого. 30 дақиқа кам соат 1 шуда истодааст. Пол первого. Ё ин ки 12:30, ё ин ки пол первого. 12 часов 45 минут. 12 часов 45 минут. Соат аз 12:45 гузашт. 12 часов 45 минут. Соат аз 12:45 гузашт. Или, ёки, без пятнадцати час. Без пятнадцати час. Ё ин ки 15 кам соат 1. 15 кам соат 1. Дарсҳо агар ба шумо маъқул бошад, лайк мегузорем, ба канал обуна мешавем, подписаться. Дарсҳое, ки ба шумо лозим аст, дар комментария менависем, ман ба шумо видео мекунам.